ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ман. дӯстони азиз, медонем ки ман ҳамин панкейка бисёр мепазам, бениҳоят бисёр мепазам. дар каналам чандта рецептуш ҳаста. ба ҳамин як рецепт ман тайёр мекунам. имрӯз карда будам тайёр, камтар навор кардам. рецептуш ҳаста духтаро дар ҳамин ютуб канали ман тамошо кунен. ҳама намуди чиза ман барои шумо пешкаш кардагиам. хостам ки боз такрор нашава, видео дарози бад мешава. тарзи причуда тайёркунира боз нишон медиҳам духтаро бо роҳи осоноша. ман кӯшиш мекунам ки шумо ҳам ёд гирен, анам хел бо роҳи осон бупазен. чизе ки ман дар худам дорум бе ягон секрет барои шумо мефаҳмонам духтаро. ин ҳамин рецепти причударо ҳозир тарзи тайёркуниша бинем. иҷода ман аввал 3 пиёла пур орд гирифтам. бо даркошуд бо ҳамроҳ мекунем духтаро. иҷода 500 грамм, ним кило маргарин гирифтам. маргарини 72% шедрайле тарам мешава. ҳамин 72% боша нақстара, бо песочнигиш хушрӯтар мешава. як пачкаи калон разрыхлитель, иҷа 18 граммай. ҳардуша ҳамроҳ мекунем ҳозир орд разрыхлителиро. баъд маргарина мемонем ҳамин дар ҳарорати хона меиста, мулоимтар мешава. вақте мулоим шудак хамири мо тезтар тайёр мешавад. ин хеле якҷоя карда хамирро мешӯрем. вақте орд камӣ кад духтаро бо каме ҳамроҳ мекунем. чун ҳар вақта шир қатӣ тайёр мекардам, сметана қатиам кардагиам, лекин бо ин дафъа хостам ба об кунам. барое ки пеш мегуфтам ба об нағз мешава, ман бовар намекардам. мегуфтам ба об нахо, ҳамихе хушрӯ биёя, причуда мягкӣ резонак биёя. таҷриба гузарондам, тайёр кардам ва навор накардам. ҳамин хел ба маза омад. анак хостам ки вақте ки чизе ки мада маъқул шуд баҳри шумо пешкаш кунам ба 1 стакан об. духтаро, анак ман барои ширкати Atomic камтар маълумот медиҳам ки чунин занҳои тоҷики мо муваффақ шудагиам ва дар ҳамин соҳаи коршон таҷрибаи витаминҳоро гузарондагиам. ширкати Atomic бениҳоят ширкати маъруфу машҳур аст дар тамоми давлат, дар тамоми рӯи дунё. касе ки хоҳиши кор кардан дора, аз витаминҳои ҳамин ширкат истеъмол мекунад, саломатиша барқарор мекунад. кушон дора, пудра дора, бисёр маҳсулот дора духтаро. агар ки хоҳем ки саломатитон нағз боша, ҳам кор мекунен, ҳам маблағи иловагӣ ба худ мебиёрен. маошҳои баланд дора, даромади ҳар ҳафтаина ва ҳар моҳа дора. духтаро, кори бениҳоят нағзе. анами витамини биодобавки химиш тамоми дардҳоро шифо медиҳад. ҳамихе организма барқарор мекунад, аз сари нав зинда меша организм. бениҳоят хубай. мо таҷрибаша дидагием. шахсан ман духтаро барои модари худам гирифтагием. 3 пачкаи ҳамира хела фоидаш кардагиам. бо мехоҳад ки бо бигира барои ки результатша дид. наставники беҳтарине. дар группаш 200 одам зиёд дора духтаро. кор мекунад, рекламаро худаш мекунад. худчун ҳамин хел саратони сина шудагия леченияша ҳамин ширкат мекунад. оё медонед ки шарбати нони яъне согнони аз ширкати Atomic ба бисёр бемориҳо шифо мебахшад, аз ҷумла бемориҳои фишорбаландӣ, роҳҳои нафас, бемориҳои ҷигар, пӯст, қанд ва бемориҳои саратонӣ. ана ҳамин ташхиси ман мебошад. баъди табобатҳои химиявӣ ман шарбати нониро истифода бурда истодам барои саломатиамро барқарор намудам. вақти истифода бурдани шарбати нони аз истеъмол кардани доруҳои фишорбаландӣ худдорӣ намоед, чунки шарбати нони фишори баландро пас мекунад. 2 рӯзи аввал ман 1 қошуқи истифода мебурдам пеш аз наҳорӣ. баъди он ба ястикӣ гузаштам. дар давоми рӯз оби ҷӯшомадагӣ гарм менӯшам. шарбати нони беҳтарин шарбат аст. духтаро, касе ки хоҳиши кор кардан дора, номерои ҳамин апаҷуни мада нависед. наставники беҳтаринаи одама ман мешиносам. бо дилпурӣ барои шумо тавсия додистам. ҳамроҳшон кор кунед, шуморо ёрдам медиҳанд. бениҳоят мутахассиси беҳтарин шудагианд дар ин ширкат. шумо ҳам ҳамроҳи худаш дастгирӣ мекунад. духтаро, номерошон дар рӯи экран дар комментария закрепид кардагие. анами намуд мешава хамир сахтиву мулоимиш. бине нишон додам. 5 дозволача гирифтам. листи беҳад калонда пухтистам. 41 сантиметр духовкаи калон, листи калона ҳаста ки ина одил аз духовкаи ман майдатар лист дошт. хеле квадрат ния чуркунҷаи майдатар. и хеле
дарозтарай 41 сантиметр дарозиш анами духовкое ки ҳозира мебуроям хеле ҳистошон калонай анами духовкада туғри омадаги 5 та кардам. Агар ки шумо духовкаото майда бошад духтаро шумо метонед ки 6 та кунед. Анаиҷада боз як секрети дига дора. Вақте ки агар тунуки бад карден ҳатман орд пошида кунед. Агар ки беҳад тунуки бад карден вай шикастанаш мумкинай. Инам тунуки бад боша агар ки листон бисёр тоба вай мешкана. Вай гирифтанаш беҳад нозукай. Пухтани ҳами худаш нозукай духтаро. Ҳатман вилка сурох кунен барое ки пузирок метия дам мекуна. Инам хи сирхиша камаки сирх бояд шава. Хи сафед набоша бояд. Инам хел тайёр кардам 5 та зволачара дар ҳарорати 200 градус дараҷаи 200 пухтамшон. дар иҷа сӯгӯшони малакои ғавз боша ҳатман нағзош боша баъд варёнкаи руслада агар россияда бошем хеле варёнкаи хитон истифода мебарем сахтак боша ҳамун нағзай систи бад боша кремо мереза бад иҷада меша ба миксер занем меша ба венчик дар иҷа соати 1 шаб буд ман овози миксера набровардам бо венчик кофтам фарқ надора ҳами хел ки сӯгӯшони тон мулоими бад набоша варёнка айрӯи ҳами ҳардуш агар мулоим боша кремош камтар айлавош мереза. Дар иҷа ман гирифтам пушти листа кардам барое ки ҳам осонай ҳам охиронгии пухтагиша мондам нагирифтам дар пушташ тез крем кардам. Ман ба роҳи осонша шумода фаҳмондистам духтаро. Анам хе сер кремакш мекунем 4.5 қошиқи андохтам ай ҳами ози тайёр кардагимон 2 та варёнка ҳай 1/2 литр сӯгӯшони молоко ҳастай мари молоко не сӯгӯшони зайчик ино ғавзтара ё нағзтаранд. Намехе духтаро 4-5 қошиқи меандозем варёнка кремша хеле сер кремак мекунен айлавош намереза ғавз шудаги бинин алакай мемонен духовкатон хунук мешава ами кремша ки карден чормағз пошиден қабатошда ихтиёран касе хоҳа мекуна асосан причуда надора да қабатош чормағз фақат болошда дора тамом чормағза ки пошидем бози май чормағза майда мекунам баъд болошда мепошам даруни листа даруни духовкада мемонам. Ман рӯзе ки шаб тайёр кардам 1 шаб будам иҷа мондум то саҳара 8 саҳар гирифтам ҳами хел майдаш кардам буридам ровни мебара ягон ҷош каҷала намеша намешкана савол бисёр меша ки мешкана духтаровай шумо ҳамун вақт сраза мебурем барои ҳами песоч намешкана вақте крема ба худаш кашид дигар намешкана хушрӯ ҳами хел ровни мемона ҳозир бо нишон метим буридагишам духтаро ина бинен ягон ҷош нашикаст хушрӯ ҳами хел ровни буридам ҳозир ман вай мекунам контейнерда мегирам маърака меравам. Духтаро ин иҷада ма туй омадам маърака гуфтам туй омадам духтаро туй хай хонагӣ туй холам ба духтарша шавҳар додак да иҷа шиштем хештаборо ҳама каса ҳака овоз намемонам ки барҷа овоз беҳад бисёр баланд ҳама каса гап задиста будем чанд намуд салат пухта пазои хонагӣ ҳамаш духтаро бинед беҳад бамаззаи ми домашний чиз ҳама вақт ба баракатай бо бамаззаи ҳалолак худд мекунӣ. Инам ҷа шиштем як суҳбат карда вақта хуш карда инаи сказкай торт сказка да канали ма ҳастай миддовирам ҳастай духтаро бисёр рецептҳо ҳастай подписчикои нав намедонен дароен тамошо кунен тамоми рецепте ки шумо дар кора ай канали ман меёвен чизе ки ман маҳқулаи ма ба пухтагӣ хоҳиш кардагиам рецептоша парфтагиам духтаро ҳамаи чи ҳастай чанд намуд блинчика пухтупазу беҳад бисёрай. Дар иҷа духтаро навор бе музика мешава ман ҳамаша хостум ки худам гап занам хелаша навор накардам раҳмат барои ҳаматон ки дастгирӣ мекунен мепурсен сироғ мекунен бениҳоят аудитория хуб дорум ҳамчун як оилаи ма шудагианд подписчикома бениҳоят дӯст медорум ҳамаш занҳои беҳтаринанд духтаракҳои хубанд худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша раҳмат ки дастгирӣ мекунен шумо ки ҳастен мо мотиватсия мегирем пурсиден ама бо наворома кӯшиш мекунам ки партом канали ма холӣ намемона духтаро иншоалло ки бо хабарҳои беҳтарина барои шумо метиям навигариҳои нава барои шумо фақат гап мезанам. Дар иҷа ман камтар зирба кардам бринҷ шондам бринҷ мабинед хел хушрӯ омадаги ягон рӯз рецептша бо нишон метим видео карда
духтаро ки тамошо карда лайка бомонед, фикрҳои худтона бинависен. аз Россия ку тамошо карда метонед, чанқа подписчикои май Россия, барои ки дига давлатҳоро медонам ки тамошо карда метонанд. А Россия бисёриҳошон подписчиком VPN ка тамошо мекунанд, баъзеҳош наметонанд. хайх худоҷон тезтар нақс шава ки ҳама тамошо карда тонанд видеоҳои ютуба, аз ватан хабардор шаванд. духтаро иҷада медонед ки ма бор заказ мекунам. иҷада камтарак борум омада буд, барои кӯдакоинам пинал заказ карда будам барои мактаб духтаримда. иҷа гуфтам нишон тим бинен хеле чизако қатиш дора, бо барои кӯдако хирсан шуда, наклейка дора, брелок дора, наборошон дада, ҳамаи чи дора, чизе ки худат бихоҳӣ ҳамунҷа вибр мекунӣ. чизе ки ҳозир камтарак барои кӯдако заказ кардам, оли распаковка бисёр меша, бор бисёри баъд заказ кардам. ҳамун кадугузаронак хоҳиш карден, ма заказ қабул кардагиам. кадоме ки мехоҳад ки ҳамин кадугузаронака ма вай мекунам. ҳолиам ки заказша қабул мекунам, ба хотире ки вай нестай Тоҷикистонда. бисёри занако хоҳиш карданд ки мо наметонем курс хонда худмон заказ карда, шумо заказ кунем. ма заказа қабул кардам. ма да пеша ки пулша мепартоем, ма заказа мекунам. вақте яхитои омадак ма номеротонда муроҷиат мекунам ки да ба ҷое ки ҳастай доставка мекунемша. ин хеле бутулкаи об хӯракшон кардам. ҳамаи чӣ мешава. кадоме ки бо духтаро хоҳиш дорен курси китая хонда, ма худам ёд метиҳам 100% бе ягон шубҳа. личкам да нависен, номеро ҳозир номеро ман мемонам. ватсап дорам, да ватсапо муроҷиат кунем, ма шуморо курсда қабул мекунам. бо Тоҷикистон да бошен беҳтаре. Москва дам нағзаед, дига шаҳрҳои Москва доставка мешава. а Тоҷикистон да касе ҳастай, шумо да бо вообще выгоднитаре. агар курси китая бихонен, бо нархи арзон заказ мекунен. тамоми ҳамин чизе ки дар хитой ҳастай мо метонем заказ карда. барои фарзандо, барои оилаи худмон буҷетмона эконом мекунем. инаи барои қоша боло карданай гелай духтаро. ина бисёр чизое ки ман мехоҳам ай ҳамунҷа заказ мекунам. ҳатто дига бозордам муҳтоҷ нестам рафтан, имконияти бозоравиам надорам ҳозирашда, фақат ами хона дашида чизе ки маъқулай ма заказ мекунам. як бора мерам мегирам, дига асабма вайрон намекунам, бозор ба бозор намегардам духтаро. ҳама секретҳои тарзи бор заказ кунӣ агар хоҳен муроҷиат кунен. агар ки кадоме ки шавҳарош намемонанд, наметонанд, карта надоранд харид карданда, барои ҳамин чизи кухня, ҳамин аппаратҳои мини блендер, найсер дайсер, трубтарошака, ҳамин чизои кадугузаронак, ман ҳамин се чиза метонам заказтон кунам. барои ки чизои кухня, чизои лозимия ҳамёра метонам. барои хеле либос, обув, хеле чизо ма заказ намегирам духтаро. ма бизнесмен нестам, бизнес намекунам, медонед. ма як сол зиёд шуд, қариб 1.5 сол шуд ма ба фарзандои худма, оилаи худма фақат заказ мекунам. хостам ки шумо ҳам ки хоҳиш карден, ба шумо ҳамин чизи кухняра талаб карден, ҳамёра заказ бигирам духтаро. хеле ручка запаска, шақати альбом, қалам тискна, то мелочевкара заказ кардам.